салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Таҷи Channel. ба барномаи имрӯзаи мо имрӯз бо даст мегирем дар бораи яке аз қаҳрамонони силсила филми ғунчаҳои захмӣ Бурак Тӯткопаран ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Таҷи Channel обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. Ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. Бурак Тӯткопаран 14 ноябри соли 1992 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст. актёр Бурак Тӯткопаран аз хурдӣ ба мусиқӣ таваҷҷӯҳ зоҳир мекард. пас аз хатми мактаби миёнаи Анатолия, ӯ ба Нидерланд барои таҳсил дар консерваторияи мусиқӣ кӯчид. вай навохтани забрро омӯхт ва тавонист хуб кор кунад. омӯзгорон ба истеъдоди шогирдонашон баҳои баланд дода, ӯро ба 14-умин озмуни маркази шоҳбостонӣ фиристоданд, ки дар он ҷо ӯ дар байни ҳамаи навозандагон ҷойи аввалро ишғол намуд. ин пирӯзӣ Буракро илҳом бахшид ва ӯ фаъолияти мусиқии худро пеш гирифт. ба ӯ муяссар шуд, ки бо бисёр гурӯҳҳои мусиқӣ кор кунад ва якчанд албомҳо сабт намояд. яке аз онҳо гурӯҳи Перване мебошад. пас аз муддате Бурак барои сабти клипи худ ба Туркия баргашт. он вақт кишвар барои наворбардорӣ дар сериали Smash кастинг мекард. ҷавон қарор кард, ки дар санҷишҳои экран ширкат варзад ва нақши овозанро ба даст овард. пас аз он ӯ дар бораи нақшофарӣ ба таври ҷиддӣ фикр кард ва ба факултаи филм ва телевизиони донишгоҳи Окан дохил шуд. соли 2016 Бурак дар масакаи лайв онлайни Гонеш Уяник нақш офарид. дар соли 2019 ӯ ҷемро дар силсилаи моҷароҷӯёнаи Якдил бозӣ кард. соли 2019 актёр нақши рӯзгарро дар мелодрамаи Осмонтарсҷӣ «Ишқ бо овози ту» бозид. вай дар соли 2020 дар сериали «Ҷавонии ман» нақши ҷиддитар гирифт, ки дар он бо Ченгиз Бозкурд, Левент Юрген, Гунай Караоғлу, Беркай Хардал, Елиф Доган нақш офаридааст. ҳаёти шахсии Бурак Тӯткопаран. дар вақти холӣ аз наворбардорӣ Бурак ба мусиқӣ машғул мешавад. вай инчунин ба варзиши мотосикл завқ дорад. актёр мухлисони зиёде дорад. танҳо Инстаграм беш аз 1.3 миллион обуначӣ дорад. дар бораи ҳаёти шахсии Бурак чизи каме маълум аст, аммо дар як мусоҳиба ӯ гуфт, ки дар муносибатҳо бо ӯ эътимодро қатъ мекунад ва духтари беҳтарин барои ӯ онест, ки манфиатҳои муштарак дорад. хуш дӯстони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба поён мерасад. агар дар бораи ягон актёри турк маълумот гирифтан хоҳед, пас ҳатман дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед. то барномаҳои оянда, хайр. Geri gelse de bir görse babam, kırgın çiçeklere dönmüş hayat, herkes